дуруд шунавандаҳои азиз, пешниҳоди шумо аудио намоиш бумбас. муаллиф Некрузи Ҷалилён. қисми дуюм. шаҳри Душанбе 27 марти соли 2020. ман ҳозир меоям. қобил сӯи дукони чиптафурӯшӣ ҳаракат мекунад ва дохил мешавад. салом алейкум. ба русия чипта ҳаст? салом алейкум. не якаҷон, русия роҳоша маҳкам кард, рафта намешавад. қобил аз ин офис мебарояд. ӯ сӯи чиптафурӯшии дигар ҳаракат дорад ва фурӯшгоҳи дигар низ дохил мешавад. салом апа, чипта ба русия ҳаст? не, аз ягон ҷо намеёбед. русия ҳама роҳҳояшро маҳкам кард. кай кушода мешавад? маълум нест. шояд то тобистону тирамоҳ кушода нашавад. вазъият хеле бад аст. фаҳмо. раҳмат. қобил дари фурӯшгоҳро кушода мебарояд. дар берун одамҳоро водоранд ва суҳбати ду роҳгузарро бо диққат гӯш мекунад. фаҳмидӣ? роҳҳо маҳкам шуданд. ин вирус безеби бад будааст. худо медонад оқибаташ чӣ мешавад. дар тоҷикистон ҳам пайдо шудааст. фаҳмидӣ? чӣ хел? ҳамин хел мегӯянд ки пайдо шудааст. эълон накарданд ку. ҳоло эълон мекунанд. нигоҳ кардаист? худо нигоҳ дорад. эҳтиёт кардан дар кор. қобил аз онҳо гузашта ба самти мошин ҳаракат мекунад. дадаҷонаш тинҷӣ? дадаҷонаш чӣ гап шуд? ҳеҷ гап. роҳҳо ҳамаш маҳкам шуданд. русия рафта наметавонем. ҳеҷ гап набудааст. аз пагоҳ сар карда ягон ҷо намебароӣ. кӯдакҳо ҳам ягон кас хона набиёяд. барои чӣ? вирус омадагӣ. соатҳо, рӯзҳо, ҳафтаву моҳҳо мегузаштанд. мардум ҳама дохили хона шуданд. кӯчаҳо беодам, нархогарону асабҳо вайрон шуданд. маргу мур дар ин чанд моҳ хеле ва хеле зиёд шуд. қобил аз як тарафи хона ба тарафи дигар қадам мезанад. мо бояд ягон роҳ ёфта ҳар чӣ тезтар аз ин ҷо биравем. ором шавед, ҳамаш нағз мешавад. чӣ хел нағз мешавад? 2 моҳ шуд ягон хабар нест. ту мегӯӣ нағз мешавад. пули дасти ман қариб тамом шуд. бояд тезтар равем. ман як фикр дорам. ман ҳозир меоям. алло, ман дар ҳамин ҷо. куҷо? мерседеси сафед? ҳозир дидам. ҳозир меоям. салом алейкум. ва алейкум салом. ака, ман дар масъалаи рафтан русия. роҳҳош ҳаст. фақат бояд камтар интизор шавӣ. чанд нафаред? 4 нафар. оилавӣ. ман, оилам, 2 кӯдак. фаҳмо. ин роҳе ки меравем кадом роҳ аст? роҳи заминӣ. ё узбекистон ё қирғизистон. мошинҳои боркашқатӣ. вақташ аниқ шавад хабар медиҳам. баъд ягон проблема ё ягон проблема намешавад. ман ҷавоб медиҳам. масъалаи пулаш чӣ хел? барои 4 нафар оилавӣ 150 000 рубл. қимат не? агар бихоҳӣ ҳамин. гап нест, гап нест. нусхаи ҳама ҳуҷҷатҳои пула биёр. дар байни 10 ё 15 рӯз ҳамаш ҳал мешавад. пула бояд ҳозир диҳам? барои тайёр кардани ҳуҷҷатҳо пул лозим. гап нест. ана пул. шуд, тамом. ҳама чиз ки тайёр шуд, ман занг мезанам. гап нест. раҳмат. оча? тинҷӣ ҳаст? тинҷӣ бачам. камтарак маззаам гурехт. нишонаҳои пирӣ ҳамин аст. холаҷон, ана ин оби шур бояд дам кашид.
ин камтар ҳам несту нишонаи пирӣ ҳам нест. ин коронавирус аст. ин хел нагӯед. мо ба ҳеҷ куҷо нарафтаем ки вирус гузарад. камтар шамол кашидаем, тамом. он рӯз ҳамсоя наомада буд? омада буд. астаги дар хӯрокро доду рафт. на даромадааст ку. ҳамон хӯрок додани одам бас аст ки вирус гузарад. ягон ҷо набароед. кӯдакҳо пешатон набиёянд. агар ин коронавирус бошад, пас ҳамамон беморе? шояд. оча, ҳозир ман духтур меорам. берун набароед. алло. салом алейкум. акай маъруф хубед? ака, ба фикрам ҳамин касал хонаи мо ҳам омадааст. ягон духтури шинос нест? як омада хабар мегирифт. медонам ака, бояд беморхона равем, лекин намехоҳам. ростӣ агар бошад биёяд, розӣ мекунам. гап нест. ман ҳозир суроғаро менависам. ташвиш накаш бачам. ҳамаш мегузарад. мо рӯзҳои аз ин бадтарашро дида будем. корҳоят чӣ хел шуда? бо як одам гап задам. ваъда дод ки ҳал мекунем. худо ба корҳоят барор диҳад бачам. ҳамаш нағз мешавад оча. худо раҳмати падарам мегуфтанд ки ҳар вақте пеши роҳи одам маҳкам мешавад, ноумед набояд шавад. маҳкам шудани як роҳ нишонаи он аст ки худо роҳи наверо барои одам тайёр кардааст. дар чунин ҳолатҳо вазифаи ҳар як инсоне ки худашро эҳтиром мекунад, ноумед нашудану ҷустуҷӯ кардани ин роҳи нав аст бачам. роҳҳо ҳамаш маҳкам оча. кадом роҳа ҷустуҷӯ кунам? роҳҳо ҳастанд. роҳ бисёр. ягона чизе ки роҳи ҳал надорад, ин аҷал аст. аҷал. ин хел нагӯед оча. натиҷаи ташхис пас аз 2 рӯз аниқ мешавад. ҳозир ман барои ҳаматон дору менависам. берун набароед. бо ягон кас наздикӣ накунед. ягон кас пешатон наояд. духтур, ин коронавирус аст? монанд аст. лекин то натиҷаи ташхис муайян нашавад, ҳеҷ чиз гуфта наметавонам. ба ҳар ҳол эҳтиёт кунед. аммо ба хайр аст. ба тарс раҳ надиҳед. модарро бошад сахт эҳтиёт кунед. ана ин доруҳоро истеъмол кунед. худо хоҳад ҳамаш нағз мешавад. раҳмат. раҳмат духтур. ана ин ҳаққи шумо. сомиёни азиз, шумо аудионамоиши бомбастро шунидед ки дар доираи лоиҳаи ковид муҳоҷират ва ватани ширкати телевизион ва радиои ватан бо кӯмаки мардуми амрико ки аз тариқи оҷонсии иёлоти муттаҳидаи амрико оид ба рушди байналмилалӣ расонида мешавад ва дар доираи чорчӯбаи лоиҳаи медиакамп аз ҷониби интернюс бо дастгирии молиявии юсаид амалӣ мегардад омода мешавад. барои муҳтавои ин аудионамоиш радиои ватан масъул буда, он инъикосгари ҳатмии мавқеи юсаид ҳукумати амрико ё интернюс нест. поини қисми дуюм.